ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо папленои доинги бесанг якм сорт оригинал. ин фирмаш тамоман фарқ мекунад. фирмое ки шумо мебинед нархи ё дона 70 сомонай, дона 70 сомон. оптом агар бигирен ай 5 та боло 60 сомонӣ. намарамат бинед чӣ хел папленои мулоима. ира просто ай пеш қапидан дар кор ки вақте ки ай пеш меқапӣ баъд мефаҳмӣ ки чӣ хел папленои зурам. ина марҳамат ҳеҷа каҷгилакшам ҳастай. ай ҳанами сорти каҷгилак ҳам зард дорем, ҳам бардовиш ҳастай. обшики 5 та расветка аями каҷгилак ҳастай. 5 та расветкаш кабуд дорем, савз дорем, сирх дорем. ҳамаи маркаҳои ами каҷгилак ҳастай. ва инаи зард ҳастай. зард аҷиб буд. ё фирмашон ки фарқ мекунад ба дараҷаи оли мулоими зурам. анаи бо слишком гулмайдаи бадай ё ҳамаш основной гулмайдан. анаиҷа бо дорем тигровӣ. тигровиш ҳастай. на тигровиш ҳастай, зард ҳастай. ина хел обшики 30 та расветка ҳастай. 30 расветка. анаиша набинед хай рангиша чӣ хел рангиш зурай. анаи инаи материалш бо беҳад мулоимтар ҳай. ҳамаи ҳамё оптум 60 сомон, дона 70 сомон. инаи кадомиш ки маъқул мешавад шумо фақат скриншот мекунед мепартоед. анаиш гили рамашка уред чӣ мегӯяд рамашка хай ки ман намедонам. шумо ки бидонед агар кадом намуд гилай баъд дар комментария бинависед. ина марҳамат бинед кадомиш ки шумода маъқул мешавад фақат скриншот мекунед. ина нигоҳ кунед инаи гилиш бо дига хелай бо инаи гил камтарак майдатари дигаи. бинед чӣ хел майда гилай. чанд ха пеш биёрем ҳамха беҳад зур. анами материал беҳад материали маъқул. анаиш дига хел расветкаҳо фарқ мекунанд. обши 30 намуд расветка ҳай. 30 намуд расветка. доинги бесанг. доинги тоза якм сорти бесанг. ина марҳамат кадомида ки маъқул меша. аяям дута цвет дорем. оранжевӣ дорем. баъд ина хел цвет. цветора ман рости гап сарфам намерам. бисёри ҷо ҳар ҷо ки занг мезанем ҳар кадом ба худаш номи цветоша гап мезанам. барои ҳамин шумо ина бибинед кадомиш ки маъқуле фақат галочка мекунед мепартоед. ина марҳамат инешам зурай. анаи цвет дорем. инаи цвет хадавой ҳамаям ё бо новинка. инаи каҷгили гуфтагим. инаи богам каҷгили гуфтагим. кабудчай инаи хели цветчай бо сирхша дорем. марҳамат ина бинед кадомиш ки маъқултон мешавад. анаи савза. инаи савза мода давдааст. ҳамиам бисёр мегиранд. баъд инаҷа кабуд аст. кабуд инаи сирхшай бо инаи гилӣ ки ҳастай. инаи сирхша дорем. инаи оранжевиша дорем. баъд анаи светча дорем. наки чанд намуд цветаш ҳастай. инаи каҷгалака хел кабудша ҳастай. инаи цветша ҳастай бо сирхшам ҳастай. ира кабудшам аст. 4 та баъд зардаш обшики аями каҷгил 5 та расветка ҳастай. 1 2 3 4 5 6 намуд расветка аями каҷгилак дорем. айнами барои ҳамин кадомида ки маъқул мешавад видео маъқул мешавад ҳамё кадом ки рози маъқулай саразу скриншот мекунед мепартоед. мо доставка дорем ҳам ноҳияҳои тоҷикистон ҳам шаҳри россия. ира барои чӣ ман шумода рекомендатсия метавонам ки ё ай бозор фарқ мекунад чӣ ки мо фирмаша ҷидо када ҳамун фирмаеш ки беҳад мулоиман барои ҳамин кирта мекунад кадоме ки мепӯша роҳат мекунад. касе ки як бор заказ мекунад иёра иншоалло ба амри худо бо як бори дига шумо заказ мекунед чӣ ба ки качестваш беҳад хубай мулоимай. кадомида ки ман равон кардагиам сразу бо заказ кардагиам имена ай ҳами сорто. ира ки фирмаша ман фақат мефаҳмам ки кадом фирмаш зурай. барои ҳам шумо ҳам ҷидо кардаам фирмаи нағзш ғавса ки мулоими зурша шумода равон мекунам. ина як бори дигара бибинед сирша сирха кабуд зард обшики 5 расветка аями каҷгилак ҳастай.
боқи сарбаланда обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунен. худо ҳофиз.